به نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو کی نامکنم باز. دلاور سفرов тандаме ки дар интернет машҳур шавад, ӯ барандаи радио, барандаи ММА дар Тоҷикистон, сарояндаи хушовоз, режиссёри хеле хуб, актёр ва продюсер буд. ман намехоҳам ки ман тура дӯст медорам. ман дигар зани чикор мекунам? боз гитараро ҳам хуб менавохт. مادرро ба ёд меорад ки чун дигар модар нест. мегӯяд дар бенуқсон буд, айбҳо пинҳон буд. диловар сафаров то одаме ки машҳур шавад, ӯ танҳо видеоҳоро аз инстаграмаш ё навораҳоеро ки дар студияи радио запис шудагӣ буданд ба ютуб пахш мекард. яъне ин ки маҳз барои ютуб видеоҳо намебаромаданд. хушомедед дӯстон, шумо дар канали Tailblog TG мебошед ва имрӯз дар барномаи мо The Film TG то он даме ки машҳур шуд. дӯстони азиз, асос The Film TG ин кинокомпания мебошад ва мо агарчи гуфтем, аммо материал дар ин бора ёфта натавонистем. барои ҳамин сухан маҳз дар бораи шахсе меравад ки ин кинокомпанияро пеш мебарад, яъне Диловар Сафаров. дӯстони азиз, аввалин чизе ки мо мебинем ин албатта ки саҳнаи сохтани канал аст, аммо ин маънои онро надорад ки дар ин рӯз Диловар Сафаров карьераи худро дар YouTube сар кардагӣ аст. 14 декабри соли 2014 дар YouTube канали The Film TG сохта шуд ва пас аз як рӯз дар 15 декабри видео пахш карда шуд. ва видео он қадар просмотри зиёд надорад, аммо чӣ хеле гуфтем, якумини видео дар канал аст. ин видео дар бораи он аст ки чӣ гуна кадрҳои ғамгинро дар филмҳо запис мекунанд. María Luisa, no te mueras, por favor. ва пас аз зиёда як сол гузаштан, видеои дигареро Диловар Сафаров пахш кард ки ин суруди бо гитара хондагии ҷавон буд. суруд ба ҷавонони мо ки дар ММА карьераи худро пеш мебаранд бахшида шудааст. Салам алейкум, братья мои, салам алейкум, братья мои, и пусть победа за нами. 18 марти соли 2016 ин видео пахш карда шуд ва ана ҳамин рӯз Диловар Сафаров карьераи худро дар YouTube оғоз намуд. ногуфта номонем ки Диловар Сафаров овозхони радио мебошад ва пеш аз YouTube ҳам мардуми зиёд ӯро мешинохтанд, аммо инҷо YouTube аст. видеоҳо мебаромаданд, аммо чизе ки мо ҳоло тамошо дорем ин гуна набуданд. трейлери филм, суруди навбатӣ бо номи Ё Раб ва наконец-то гӯем аввалин ҳикояи Диловар Сафаров дар YouTube ки ҳоло 50 000 тамошо дорад ва ин видео аз Instagram гирифта шудааст. видео баъди 3 соли сохтани канал пахш карда шудагӣ аст. 7 июни соли 2017 дастгирии зиёд аз тарафи мухлисҳо дида мешуданд, аммо чизе намерасид. видеоҳо мебаромаданд, не ки аз 1 дақиқа зиёд не. ҳамаги дар ин канал 11 та суруде ки бо гитара Диловар Сафаров хондагӣ пахш карда шудагӣ аст. ин гуна видео дар Instagram зиёдтар ҳастанд. 9 августи соли 2017 қиссаи ҳазрати Довуд ки ҳоло 150 000 просмотр дорад пахш карда шудагӣ аст, аммо ин ҳам махсус барои тамошобинони YouTube нест, барои оне ки инро дар вақти ба радио гуфтан запис кардагӣ мебошад. ва чун ба мавзӯи мо наздиктар хостем аз давраҳои ҳазрати Довуд як қиссаеро ба ёд орем. ба фикри ман 150 000 нафар зиёд ҳастанд назар ба шахсоне ки дар радио овозӣ Диловар Сафаровро дар ҳамон вақту соат гӯш мекарданд. ё ман хато мекунам, фикри худро дар комментария нависед. ва баъди ҳамин видеои дигар насиҳату қиссаҳо баромадан гирифтанд, махсус гӯем барои худи тамошобинони YouTube. 20 январи соли 2019 дар канали The Film TG шумораи обуначӣ аз 100 000 гузаштанд. медиҳем каме маълумот дар бораи Instagram, барои ин ки обуначии Диловар Сафаров дар Instagram назар ба YouTube хеле зиёд ҳастанд. 4 августи соли 2014 аккаунт дар Instagram бо никнейми The Film TG сохта шуд. аввалин постае ки мебаромаданд ин расмҳои оддии Диловар Сафаров буданд. расмҳо бо наздикону коллегаи кори, кадрҳо ва трейлерҳо аз филмҳо ва редка гӯем тренировкаи ҷавон дар спортзалҳо пахш карда мешуданд. агарчи Диловар Сафаров дар радио баъзе қиссаҳоро баён мекард, дар Instagram аввалин қисса 24 майи соли 2017 баромад ки ин қисса дар бораи падар ва писар буд. Салому арз. рӯзе падару писар нишаста буданд. дастони падар дар китфони писар буд. падар аз бачааш мепурсад. ва баъд дар Instagram қиссаҳои кӯтоҳ боз дигар расмҳо ва кадрҳо аз филмҳо мебаромаданд.
میگذاریم به یوتیوب. در عین حال دلاور سفروف ما را قریب 2 یا 3 مرتبه در یک هفته با قصه و نصیحت‌های پرمضمون خود خوشحال می‌سازد. در کانال دی فیلم تیجی در عین حال همگی 30 میلیون تماشا، 170,000 آبونه حساب شدگی است و زیاده از 60 ویدیویی که پرسماترش از 100,000 گذشتگی و 5 ویدیویی که پرسماترش از 500,000 گذشتگی و 2 ویدیویی که تماشایش میلیون شدگی در کانال دی فیلم تیجی وجود دارد. در اینستاگرام باشد 250,000 آبونه و 837 پوبلیکاسیون قرار دارند. چه خیلی گفتیم دلاور سفروف گیتار را خیلی خوب می نوازد. ناله میکنم و در اینستاگرام باشد آخر وقتا با گیتار نیو و با پیانینو کمی ویدیو کوتاه مدت را پخش میکنند. ما رفتیم باغی جنت و دیدنی محمد، ما رفتیم باغی جنت و دیدنی محمد. دوستانی عزیز، این بود برنامه نوبتی ما. اگر ویدیو به شما معقول شد حتما به نزدیکانتان فرستید تا که آنها هم حتما تماشا کنند. با شما بودیم تل بلاک تیجی. تا برنامه نوبتی خوش باشید. дигар ман худро идора карда натавонистам. خداحافظ.